Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро монда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев гуфт ки бо кадом шартҳо зидди дигар ҷангвари бебохти вазни нимёнаи UFC Шавқат Раҳмонов муҳориба мегузаронад. Шавқат хуб рафта истодааст. Рекорди ӯ чанд аст? 15-0? Ҳама оиди ӯ гап зада истоданд ва ӯ дар рейтинг дар ҷои 10-ум қарор дорад. Агар ӯ дар рейтинг боз болотар барояд, пас ман бо ӯ меҷангам. Аммо ҳозиражда ӯ аз ман қаввотар аст. ӯ бояд ки бо Бионс ё ин ки ягон ҷангвар аз топ 5 ҷанга. Агар ки ӯ дар чунин муҳориба ғолиб шавад, пас ман тайёрам. Гапа росташро гӯем. Агар UFC ин муҳорибаро хоҳанд, пас ман тайёрам ки худи ҳамин рӯз бо ӯ ҷангам. Ман аз он шахсоне нестам ки барои худ рақиб интихоб мекунанд. Агар ки ман солим бошам, ман хурсанд бошам, пас ман ҳамеша барои ҷангидан тайёрам, гуфтааст Чимаев. Хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев рекорди бебох 11-0 дошта дар рейтинг вазни нимёнаи UFC дар ҷои 3-юм қарор дорад. Аз Шавқат Раҳмонов боша рекорди 16-0 дорад ва дар рейтинги вазни нимёнаи UFC дар ҷои 10-ум қарор дорад. Ҳамзат муҳорибаи навбатии худро рӯзи 11 сентябр зидди Нейт Диаз мегузаронад. Аз Шавқат Раҳмонов боша ҳозиражда рақиби таъиншуда надорад. Дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки Чарлз Оливейра медонад ки Абу-Даби ин сарзамини мост ва барои ҳамин намехост ки муҳориба дар ҳамон ҷо гузарад. Гӯш кун бародар, ягон кас парво надорад ки Оливейра чӣ мехоҳад. ӯ ягон гуна қарор намебарорад. Ба монанди Ислам, мо танҳо ҷанговарем. Ислам бо UFC шартнома дорад ва ин маънои онро дорад ки бояд UFC-ро гӯш кунад ва ин чиз ба Чарлз Оливейра низ дахл дорад. UFC ба мо макони муҳорибаро медиҳанд ва мо ба он ҷо меравем. Агар ки онҳо ба мо Бразилия мегуфтанд, пас мо ба Бразилия мерафтем. Бе ягон проблема мо ба Бразилия парвоз мекардем. Аммо Абу-Даби ин сарзамини мост. фикр мекунем ки Оливейра ин чизро мефаҳмад. Барои ҳамин мехост ки ин кор нашавад. Аммо кори шудагӣ шуд. Мо барои ин муҳориба тақрибан 90 рӯз дорем ва ҳамчун мухлиси ММА ин аз ҳама муҳорибаи калони соли 2022 мешавад. ҷангвар бо 11 ғалабаҳои пайдарҳам зидди дигар ҷангвар бо 10 ғалабаҳои пайдарҳам. Ба назарам дар UFC ҳоло чунин муҳориба бо чунин ғалабаҳои пайдарҳам рух додагӣ набуд. 11 ғалабаи пайдарҳам зидди 12 ғалабаи пайдарҳам. ин муҳорибаи ман ва Тони Фергюсон бояд ки мешуд, аммо ин муҳориба баргузор нагардид. акнун ин чиз муҳорибаи Ислам зидди Чарлз аст. ҳақиқатан муҳорибае ки орзу мекунӣ, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби баргузор мегардад ва барои камарбанди вазни сабуки UFC хоҳад шуд ва дар ҳақиқат дар UFC ҳоло ин гуна муҳориба, яъне 11 ғалабаи пайдарҳам зидди 10 ғалабаи пайдарҳам шудагӣ набуд ва муҳорибаи Ислам ва Оливейра аввалин чунин муҳориба хоҳад шуд. агар ки ягон кори бад ба монанди муҳорибаи Ҳабиб ва Тони рух надиҳад, аммо агар ягон кори бад рух диҳад, пас мо чунин муҳорибаро намебинем. ва дӯстон, чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский омода аст ки ба Абу-Даби равад ва агар ки Ислам ё Оливейра баромад карда натавонанд, пас ӯ тайёр аст ки онҳоро иваз кунад. агар ки ман дар формаи хуб бошам ва агар ки раваду ягон гап шавад ва ягон тай аз онҳо осеб гирад, пас ман тайёрам ки онҳоро иваз кунам. чунки ман чунин ҳиссиёт дорам ки ин кор рух медиҳад. барои имкониятро истифода бурдан тайёр бош, вагарна ин корро дигар кас мекунад. ман маҳз аз ана ҳамон шахсоне ҳастам ки имкониятҳоро истифода мебарам
мебинем ки то чӣ андоза ин корро карда мешавад ва шояд ки барои ин кор ман ба Абу-Даби парвоз мекунам, гуфтааст Волконовский. Дӯстон, ба фикри шахсии шумо Александр Волконовский бо Ислам ё Оливера қувваозмоӣ карда метавонад ё ин ки онҳо ӯро ба осонӣ мезананд? фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.